ҷавонмардӣ. марди аспсаворе ҳини сафар дар биёбон мебинад ки як шахсе аз шиддати офтоб, аз ташнагӣ ранҷу азоб мекашад. дилаш ба ҳоли ҳамон мард хеле месӯзаду ва аз обе ки барои роҳ бо худ гирифта буд ӯро ба нӯшидан даъват мекунад. баъди ба мард об додан қасди онро кард ки ӯро ба аспаш савор карда ба худ бубарад. ман боре ҳам асп савор нашудаам. чӣ мешавад ки ту аз аспат поён шавию маро барои савор шуданам ёрӣ расонӣ, гуфт марди дар биёбон буда. марди аспсавор бехабар аз нияти бади ӯ аспи худ поён мешаваду мардро барои савор шуданаш ба асп ёрӣ мекунад. мард баробари савор шуданаш аспи марди некхоҳро тозонду гурехт. соҳиби асп аз паси марди дӯст фарёд карда гуфт: эй нокас, аз ин ҳодиса ба касе чизе нагӯй. дар ҷавоб дӯст мегӯяд: ту дар ҳоли мусибат қарор дорӣ ва шояд ҳам дар ин биёбони бекас аз беоби маргат фаро расад, вале шармандагӣ метарсӣ, яъне аз шармандагӣ метарсӣ. чаро? соҳиби асп мегӯяд: не, ман аз шармандагӣ наметарсам, балки аз он метарсам ки ин воқеа байни мардум паҳн шаваду ҷавонмардӣ аз байн биравад. инак раснем боз ба анҷоми як навори дигар. то наворҳои оянда шоду пирӯз бошед.